سلام علیکم подписчикои азиз, ҳамаи шуморо хуш омадед мегӯем ба ютуб канали молбозори Масчо ва тикток канал, инстаграм канали Масчо. Дӯстон, ҳам ба тикток канал ва инстаграм канали мо ҳам дӯстон даромада подписия карда беҳтарин молҳоя дӯстон метавонед дар ютуб канал ва тикток канал, инстаграм канали мо бо ном молбозори Масчо даромада харидорӣ намоед. Дӯстон, рости гап бисёр каналҳо баромадгай молбозори Масчо, чортак, молбозори Масчо, мисол сисе чандин одамо канал кушодаган, вай каналҳои мо нест дӯстон. Танҳо канали мо молбозори Масчо дар главнеш ба қачаи сементал мондагӣ худаш аблошкаш роскарига дӯстон. Канали мо худаш дига ҳай. дар навори имрӯзаи мо дӯстон, навор гирифтем 45 сар барраҳои фурӯшӣ. дар 45 сараш вуҷуд дорад дуташ ё сеташ мода барра ва 42 сари дигаш қушқор барра. дар байни 45 сар мана майдачиш якта дӯстон, сиё дутта бо як майдачи дигар аст. сеташ майда ҳай, дигарияш дӯстон ҳамаш моҳи январ феврал таваллуд шудагӣ. боварӣ дорам ки иншааллоҳи раҳмон касе ки молҳоро гирад оянда яке аз беҳтарин молҳо мешавад дӯстон. мана караски кабуд меда, ҳамаша караски кабуд зидам баъди навор, ҳамаша караски кабуд задагӣ. касе мегирад худо хоҳад иншоалло баракат меёбад. молҳо ҳамааш дӯстон дар якҷоягӣ фурӯхта мешавад бо нархи 2400 сомонӣ. боз каматун савдо мешавад. нашод дастсафкашам ягон хеле мушкилӣ нест. ай нархи гуфтагиёмон каматун зиёд ё ин ки кам карда дастсафка мекунем. мақсад ки дастсафка кадом территория ҳай ҷое наздиктар бошад ба гардани мо. агар тарафҳои душанбе, ҳисору кӯлобу мисол қороғанд, панҷ, ҷиргатоло бошад камтар нархаш баландтар мешавад дастсафкаш дӯстон. ҳамин сабаб рачот гиред, харидорӣ кунед. ин хеле нархҳоро дӯстон бовар кунед намеёбед. ҳозир граниsaҳо кушода шуд ки худо бошуд молҳо ҳамаш ҳамон тараф рафта. ҳамин сабаб рӯз ба рӯз, сол дар сол ҳаёт қимат мешавад. ҳамин сабаб дӯстон успед кунед, харидорӣ намоед. як дона лайка мезанем, комментарии хуба дӯстон фаромӯш намекунем. дастгирии шумоаст, пешравии мост. бо худо хоҳад баъди навор бо як навори садтагаи дигар бо одамои курубнихар марҳамат номераи мохти муроҷиат кунед. худо хоҳад аз ин пасам хе 40 та 50 та 100 та 200 сарам хе барои шумо дар фурӯш мемонем. худо хоҳад молҳо ба дараҷашанд, ягон хел камбудӣ нест. 3 моҳ 4 моҳ баранд, не ки дӯстон чени барои як солан қариб, чунки молҳо дӯстон зотошон тоза. иншоалло одами гирифтагӣ баракат меёбад бо амри Аллоҳ. хайр дӯстони азиз, худои меҳрубон нигаҳбонатон бошад. ҳар куҷое ки бошед сарбаланду саодатманду хонобод бошед. худоҳофиз.